салом алейкум ҳамҷоёни азиз аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 14 сентябри соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар боғи худам дар деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзо. мо имрӯз аз вилояти Бадахшони кӯҳӣ, вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ сафарамонро анҷом дода омадем ва боз бо ҳамон корҳои ҳаррӯзаи худ машғул мешавем. ва шумо ва ман аз вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ ноке ки нишон додам ба монанди киви буд. нока номашро фаромӯш кард. кимчи бекс, берибекс ноки бениҳоят нағз будааст ва ман овардам ки дар боғи худам пайванд кунам мана қаламчаашро ва гузаштаи сода нокаро пайванд кард омада. ноке ки дар дулона пайванд кардам ҳамонро вохӯрдам ки ман як ҳафта пеш як донашро хӯрдаму навор накарда будам, барои ки вақт надоштам ва омадам афсӯс хӯрда будам ки навор накардам ва омадам боз дидам ки мана инаҳа ғалти дастам. дуюмашам тайёр шудааст. ноке ки дар дулона сурхак пайванд кардам бояд дига дорад. инашо хай барои боғбон мемонем, пазад боғбон хӯрад. ва мана ин нокро бинед, ноки Санта Мария бошад ба фикрам. ҳозир мо мекушем, мебинем, мебурем. ваяшро ман хӯрдам як ҳафта пеш, роҳат кардам. ин дарахти ноки ки ана инҷа дар дулона пайванд карда шудааст, дар дулона сурхак. ин ноки бастагиаш. ман ҳатман як поя мезанам, инро мебандам, чунки ман медонам ки мана инҷа да пайванд аст ва аз гуфтаи одамо медонем ки ин бебақо мебошад, яъне ки шикастанаш мумкин аст. ана ки мо ҳозир мебурем, мекушем ва мечашем ҳамин ноки дар дулона сурхак шударо. нок Санта Мария мебошад, аз ҳафташ маълум аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мана ин дохили нок ҳозир мечашем, мебинем кани чӣ мазза дорад. нок пухтааст, мулоим шудааст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ба пуррагӣ маззаи нок мекунад. ягон маззаи дулона нагузаштааст. ширини бо мазза аст. ва агар мо ҳаминро сутум занему дар дулона ҳамина монем ки 1 сол 2 солу 5 сол 10 сол ҳамин истоду нашиканад, агар ҳамдиёрони азиз, яке аз беҳтарин таҷрибаҳо мешавад ки дар кӯҳҳо, дар ҳамун заминҳоятон дар дулонҳо пайванд карда сутум занед ки нашиканад, беҳтарин мебандад. ин 6 дона дошт, 3 таш рехту, 3 таш монд. мана 2 ташро ман хӯрдам, 1 ташро хай барои боғбон мемонем. беҳтарин нок Санта Мария ниҳолҳояшро имсол ман аз Туркия боз мебиёрам. ногуфта намонад, 6 ман аллакай билет дорам, 6 октябр ман бо таклифи вазорати кишоварзии Туркия ба он ҷо сафар дорам. бо вохӯриҳо дорем, дар намоишгоҳ иштирок мекунем. хай хулоси гап ки мана ин ноки Санта Мария пайванд дар дарахти дулона буд. бениҳоят бамазза. дар паноҳи худо бошед.